ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. Навора сар мекунем. рафт якум мошини фурӯшӣ аст бодром BMW C Series аст ки соли бароишуш 1996 сол ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска дорад, 4 балонои ровна 50% миёна мега, салон тоза, электропакет, радной краска, мошин мега 100% мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат ҳам дорад мега, магнитофон, ҳамаи чизои радноиш кор мекунад мега, хадавоиш ҳам кадагия, мошин мотор ҳамаш 100% бардор. срочно мега мефурӯшем бо нархи 30,000 сомонӣ. боз савдо ва муомила дорад. мошин дар шаҳри бохтар айни ҳол қарор дорад. нархаш 30,000 сомон. дӯстони азиз, боз савдо мекунем мега, срочно сундан кура. дар рақамо паёмда WhatsApp имо пайваст кунед. кадомитон ки мехаред, маромад дига маълумотоша аз ҳамин рақамо гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Daewoo Matiz аст ки соли бароишуш 1998 сол ки корейския мега, бензин бадрон, мотор инжектора, яги инжектора. дар 100 километр мега 5 литр мега бензин расход дорад мега. мошинча 100% мега, нав мотор кадаги мега мошина. мошин мега 4 балонои средни нормалия мега, калпакот, радной краска, магнитофон, салон шам тоза. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошина мега срочно ки алиш мекунем ки мефурӯшем мега сумдар кора. ягон мошини Opel мегирем мега соҳибшон. мошин дар ноҳияи лахш яъне ки ҷиргатода қарор дорад. нархаш 12,000 сомона бардорад ки боз камтар дига муомила мекунад. ягон Opel ҳам бошад мега, Opel кати яъне ки алиша мекунад. хе варианто ҳастанд. рақамҳои тисиашон аст, дар рақамошон кор мекунад бардор. кадомитон ки харидор бошед дар ноҳияи лахш яъне ки ҷиргатор боз савдо дорад. метавонед ки дига маълумоти пурраша аз рақамошон гирем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имото подписа кунед то охираш тамошо кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Hatchback аст ки Opel Astra F дар кузуфи Hatchback соли бароишуш 1997 сола мега соҳибшон. бензин газ дорад, кор мекунад. авио мотораш 6 литр, коробкаш автомат. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега люк дорад мега. мошин мега 4 дискаҳои худаш, 4 балонои яъне ки соза мега, нормалия дар ҳолати кория. салон шам тоза, чихолои нав яъне ки типа ранги кожа дӯстони азиз, бухай ани қадам мегирен. мошин радной краска, мошин мега ягон расход дорад. мошин тоза бадрон ки ягон расход намекунед. хай бо ани қадам мегирен, срочно мега сумдар кура. айни ҳол дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. нархаш 32,000 сомония ки боз савдо ва муомила дар назди капоти мошин мекунем. мошинча автомата люк дорад, яъне ки салоншам тоза. мошин ягон ҷош задаги пусидаги расход надорад. мошинча радной краска тоза ҳай. кадомитон ки харидори аниқ бошад, дута рақам аст, ҳар ду рақамошон кор мекунад. метавонед ки пурра карда дига маълумотша гирен. шумо агар хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза, бадрон ягон чиз, ягон техника барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, метавонед ки маълумотои пурраша, қатъи суратҳои оригиналаш дар номерои имои WhatsApp рой кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда, рекламада мемонем. трактори фурӯшии навбатӣ аст бадрон трактор T40 аст ки состоянии беҳтарин мега, дар ҳолати кория мега. трактора мега балонош средна мега 60% аст мега, 100% мега, дар ҳолати кория мега, ҳамаш радной аз худаш аст. трактор дар шаҳри бохтар айни ҳол қарор дорад. нархаш 25,000 сомония ки барадорон боз муомила мекунем мега. трактор T40 яъне ки состоянии беҳтарин, яъне ки дар ҳолати кория аст. кадоме ки мехарам мега бештар маълумотша ба телефон барои шумо кати яъне ки ба шумо мефаҳмонам. рақамҳои расияшона дар рақамошон имо WhatsApp дорам барадор. кадомитон ки мехаред маромад дига маълумотша аз рақамошон гир имо WhatsApp кор мекунед ки дар номерошон занг занед. трактор T40 барои кор айни сезон шавад. маромад
дигар маълумоти пурра аз рақамошон. Агар ки бозам такрорша бардорон метавонед ки лайкотона мондан гирем ва силкаи навори моро дар ватсаби мо то падилса кунед. Раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатӣ аст баҳодорон Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан соли барои 1996 сола ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Авио мотораш 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 диска дорад, 4 балонаи 60% электропакет дорад, люк дорад, салоншам тоза, радной краска мегузорад. мошин мега дар ҳолати хуби техника мега срочна сум дар кори мошина фурӯш намуда. балнош 100% хай краскам хай краскашам диде нормале кам-кам хай ранги хирачоба дисем ки дар сурата ёк айпешам намедонам хай бо аниқада мегирем. мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ айни ҳол қарор дорад. нархаш 27000 сомон яка дӯстон боз муомила ва савдо мекунем мега дар назди капоти мошин. кадоме ки харидори аниқай муомила дорад, яъне ки мошин 100% мега соҳибшон ягон камбудиша нагуфтиянд. маълумотои пурраи аниқаш аз рақамҳои поёнбурда кор мекунам. марамат метавонед дигар маълумотша гирем. шумо агарам хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира дошта бошед барои фурӯхтан, барои реклама, метавонед ки маълумотои пурра қатъи сурато дар ватсаби мо рӯй кунед. фурӯш рекламаш мемонед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баҳодорон Daewoo Tico аст ки соли барои 1996 сола ки бензини холия мега соҳибшон. авио мотораш мега 0.8 литра, яъне ки прасо экономни, коробкаш мега автоматай. мошин мега дар ҳолати хуби техника 4 диска, 4 балонаи миёна мега то баъд аз соли нав мега як 6 моҳи дига ҳуҷҷат мега дорад. мошин мега хай камтара кор дора мега обшивкаҳои дарш дора мега хеле обшивка хеле че хеле кор дора мега камтар кор дора дӯстонед нагуфта то чанд сомона мошин сода мега камтар кор дорад. хай дига маълумоти пурраша аз соҳибашон мегирем. мошин дар ноҳияи кони будомай нархаш 6500 сомония. кадоме ки ҳамин хел мехера мегад мисол яъне ки расходча худаш мекунад боз ягон сум муомила мекунад. радной краскаи мошин дар ҳолати хуб яъне ки дарошда кор дора мегад соҳибшон. хай бо аниқада гирем. дар ноҳияи кони будом қарор дорад. марамат дига маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон мошини мусофиркаш аст ки Hyundai Starex ки соли барои 2000 сола мега соҳибшон. дизели холия мега авио мотораш 2 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техника мега камбудиша нафтан. мошин мега радной ами хел сафеда 4 диска дорад, 4 балонаи сред мега салоншам нормалния. маълумотошро дига баъдон рес мошин хела ками бада ки мисол нагуфтиянд хай аз соҳибшон аниқада мегирем. мошин дар ноҳияи 8 мега қарор дорад. нархаш 24000 сомония ки 2000 сола боз камтар дига муомила мекунем мега дар назди капоти мошин суратҳои мошина хай шавда гирифтагӣ будам, яъне ки сафед свет аст Hyundai Starex, яъне ки мусофиркаш. ба кадоми шумо ки аим территория агар маъқул ки боша марамат метавонед ки пурра када дига маълумотша аз рақамошон гирем. фақат барои одамони харидор аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед. монед кадомтон ки агар дар канали мо обуна нашуда бошед обуна шавед то охираш тамошо кунед, навори моро падилса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Mercedes-Benz C-Class сечка объёмни соли барои 1999 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотор 8 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин 4 диска дорад, 4 балонаи среди нормалия мега салоншам тоза, электропакет радной краска. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. люкам дорад баъдон мошина ростига маълумотош бисёри бад нест. маълумотош ростига ками бадай нашод хадавой ҳуҷҷат и чизо ягон маълумот нестай. кадомтон ки харидори аниқен аз соҳибашон мегирем. мошин дар шаҳри бохтар айни ҳол қарор дорад. нархаш 55000 сомония ки барадорон боз мегад савдо муомила дар назди капоти мошин шурӯъ када мекунем мегад муомила. кадомтон ки маъқул када мошин харидори ягон вариант дорем метавонед ки дар рақамошон занг зад бештар маълумотша гирем барои одамони харидор. шумо агар ягон мошин ба шумо дар кор бошад дар комментар нависед ки чӣ хел мошин кадом сол пурра када. мо албатта як мошини гуфтагӣ шумо агар ёфтем агар ки рӯӣ кадан албатта пешкаштон мекунем дар комментар нависед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Opel Sedan аст ки таъдига Opel Astra F дар кузуфи Sedan соли барои 1993 сола мега соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 1.6 литри простой коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега хадавои кадагай моторша мегад мотори 100% хубай.
аккумулятори мошин мега пачкай. мошин мега сайстани хубай биё ай пеш бин мега баъд савдо мекунем мега не ки ба телефон умуман савдо намеша задаги пусдаги надорам мега соҳибшон раднои краскам хеле яъне ки ам хеле металлика ам хеле сервис ам хеле бадор аз худашай мошин мега 100% хай дигар маълумоти пурра аз соҳибашон мошин дар шаҳри душанбе айни ҳол нархаш 17000 сомонӣ бародарон яъне ки бо савдои хуб тоқа дар назди капоти мошин биен бинер мега дарун берун шамаша баъд савдо мекунем яъне ки муомила дорад чӣ хеле гуфтум метавонед ки маълумоти бештарша аз рақамошон гиред марама мошини фурӯшии навбатии сабабадрон Chevrolet Lacetti ҳастад ки соли барояшаш 2004 солае ки бензин газ мегӯяд ҳардушай объём мотораш мега 1.8 литра мега кашиш мега зурай коробка механикае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 4 та балонаи 80%, 4 та диска. Хоб мошин мега моторш мега ай зафира мега мошина мега хадавои кадаги аккумулятори пачка мега мошин мега салон электропакет амаш кор мекунад кондитсионер 100% мега мошин мега срочно Москва мера мега яъне ки сум дар кора мега ба ҳам хотир билет мегирем срочно сум дар кора мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 26000 сомон яке дӯстони азиз боз савдо мекунем мега 2004 солае 100% мега соҳибшон хайр нашуд кадом то ки харидор ки боша меред мошина аз пеш мебинен яъне ки бо қадшон савдо ва муомила мекунен рақамошон кор мекунам марамат дигар маълумот чакирем дӯстони азиз бозам агар такрор шава узури зиёд лайка фаромӯш накунед ҳамин меҳнатҳои моро қадrdор мекунед то охираш тамошо кунед ва силкаи навори моро подлиса кунед мошини фурӯшии навбатии сабабадрон ваз 2109 молодёжин ҳастад ки соли барояшаш 1995 солае бензини холия мега соҳибшон объём мотораш 1.6 литра коробка механикае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад раднои краскам хел яъне ки вишнови олучагӣ 4 та балонои миёна 4 та дискаҳои худаш салоншам нормалия мошин мега фақат як ҳуҷҷат мекунем ҳуҷҷатош бучидага мега тамом дига маҷош 100% мошин мега нахадоа мегири ҳай мекунем фақат ҳуҷҷат мекунем мега мошина яъне ки бучидагия дига маҷош 100% ҳамин хел маълумот соҳибшон додагианд мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 5000 сомон барои нархаш арзонай нашуд арзон карданаш метавонед ки бо дар назди капот яъне ки срочно сум дар кора мега дигар маълумоти пурраша аз рақамошон гиред марамат фақат барои одамони харидор мега соҳибшон илтимос карда беҳуда занг назананд биан мошина аз пеш бинан ҳуҷҷат мекунед мега тамом дигар расход надорад хай бохтон занг зада аз рақамошон аниқ карда гиред марҳамат мошини фурӯшии навбатии сабабадрон Daewoo Nexi ҳастад ки соли барояшаш 2002 сола мега соҳибшон намедонам узбекӣ боша гиҷо боша ки мумкин ӯзбекистон бошад барое ки солаш 2002 сола мега соҳибош бензин газ мега ҳардаш кор мекунад объём мотораш мега 1.5 литри просто экономика масраф коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега раднои краска сафед 4 та балонои соза мега средне 4 та дискаҳои аз худаш дӯстони азиз ки магнитофон салоншам мега созай 6 моҳи дига мега ҳуҷҷат дорад ровна 6 моҳи дига ҳуҷҷат ҳастай чихолои нав задага дӯстони азиз мошини электропакет ҳамаш кор мекунад мега срочно сум дар кораи мошин дар шаҳри бухтарай нархаш 8500 сомон яке дӯстон боз камтар дига муомила мекунем мега арзон мекунем фақат барои одамони харидор аз шумо хоҳиш дорам ки беҳуда мега занг назанад кадоме ки мехарад бияд мошина азпури дар шаҳри бухтар қарор дорад рақамошон аст марамат кор мекунам метавонед ки дар рақамошон занг занем бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирем фақат барои одамони харидор дӯстон агар шумо махали мошинои фурӯшӣ мошинои майда мошинои калон хона замин дошта бошед дар номерои ватсап рӯй кунем фурӯш реклама мекунем ин буд 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда худо нигаҳбонтон